ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз мехоҳам баҳри шумо як суҳбати озоде дошта бошам ва ҳама он саволҳое ки шумо да ман метиҳен дар ватсапи ман метиҳен менависен, имрӯз озодона ба саволҳои шумо ҷавоб диҳам. бисёре аз шумо фикр мекунам ин наворро интизор буден. кӯшиш мекунам ки наворҳое бикунам ки баҳри шумо писанд биёянд. раҳмат ки дастгирӣ мекунен, раҳмат ки комментария менависен. миннатдорам ки то имрӯза бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунен. меҳмоное ки дар канали мо тоза пайваст шуден, подписатсия карден, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм. агар видеоҳои мо баҳри шумо агар маъқул шудагӣ боша, будроен ай аввалаш тамошо кунен, полни бигем таърихи маро мебинен, шинос мешавен ва бо ягон чизе ки интерес набошатона ҳатман бинависен дар комментария. ман кӯшиш мекунам ки ҳама саволҳои шумо да ҷавоб гӯям. тамошобинони азиз, бисёре аз шумо менависен ки зиндагӣ сад агар хубам боша, бемардина маъно надорад. ин якум саволтон. дуюм саволтон, падари фарзандои шумо барои фарзандои шумо кӯмак мекунад ё намекунад? ё ки барои чӣ вай намебиёяд ба хабаргирии фарзандош? бисёре саволҳои шумо аз ҳамин бора ҳаст ва шумоам ҳақ дорем ки саволҳоро битиҳед, барое ки аз рӯзи аввал мо ба шумо озодона суҳбат мекардам, то имрӯза озодона суҳбат мекунам. ай ягон чиз ман тарсу ҳарос надорам. беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубона мекунам ки ба ман қувват додагия. ман то имрӯз хидма бигем ки пешравӣ кардестам, хидма дар зиндагӣ сахт устувор кардагиам ва анамин орзу нақшаи хидма кашидагиам ки бояд ҳаёти ман чӣ гуна бигзарад. ҳар як шахс худаш қодиру нодирае ки зиндагии худша хубтару беҳтар бикунад. мо ягон кас необязанне ҳастем ки мақсад бояд ки мо ҳамин худмона дар азоб бимонем, бояд ки азоб бикашем. ин вазифаи зан нест. зан нозук аст, гул аст. зана агар эҳтиром накунӣ, ҳурмат накунӣ, хушрӯ нигоҳаш накунӣ, вай паҷмурда мешавад, рӯзе аз рӯзҳо фарсуда мешавад ва дар ҳеҷ дар кор намешавад. ба аввалаш ки ҳамаи шумо дар ҳақиқат рост меге ки зиндагӣ бемард ин маъно надорад. лекин марам намехостам ки дар ҳаёти зиндагии ман ҳамин рӯзҳо рӯй бития, ё ки ягон зан намехоҳад, ё ки ягон каси мо намехоҳем ки якта хоначаи мусича вайрон шавад. мутаассифона ҳамаш дар дасти мардои худмон ҳаст ки чӣ хеле ки ҳурмат мекунанд. агар ки ман ба фикри ақидаи ман, агар ҳамин мард занша 5% ҳурмат кунад, ӯ зан 100% болои ӯро ҳурмат мекунад. мо ҳамин хел занҳо нозук ҳастем, содда ҳастем. сами главни ки моя ҳамин якта наски харидагишон кати метонанд дили моя ёфта. бовар куненда мо беҳад соддаҳа ки бадем ва намун қадар мақсад азобоя ба якта наски овардагишон фаромӯш мекунем. рӯзе ки ман доштам, ина фақат ман худам медонам, худованди меҳрубон. бисёре аз шахсҳо менависанд ки нахо барои ҳамин қаҳак, ҳамин хел бурӯи рави, мақсад фарзандҳо тай падараш ҷудо кунӣ. ман ягон кас ҷудо кардагӣ нестам. мо дар ҳамин шаҳри ҳамин федератсияи Россия қарор дорем. адресҳои ман публично, ман адресҳоман мондагиам. ман ягон каса запрещат кардагӣ нестам ки мақсад падари фарзандома ки омада кӯдакоша бинад, запрещат кардагӣ нестам. суҳбат мекунанд, лекин то имрӯз моҳи май ман омадагиам ҳамин шаҳр. то имрӯз ба мо 2 бор ҳамин пособияҳои Фотима гузаштагиа, 15,000 гузарондагиа, баъд дераждени Муҳаммада 5,000 гузарондагиам. тамом. алҳамдулиллоҳ, беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубона мекунам ки ман ягон пулда ниёз надорам. ман ниёз ба пули шавҳарам надорам. ман худам зиндагӣ ман 100% бурда метавонам. ба ман худованди худ кӯмак кардестай. сами главни ман саломатим дар ҷошай, дасту пои солим дорам. алҳамдулиллоҳ, фарзандое ки ман
фарзандома ман ай ҳаво таваллуд кардагӣ нестам. Ман фикр кардагим ина ояндашона, ина ман кани ай уҳдаш мебуром намебуром, баъд таваллуд кардагим иншоаллоҳи раҳмон ман ай уҳдаи ҳар сеи фарзандом ба хубӣ мебуром ва бе камбудӣ. ана дар зиндагӣ на ҳама зан азоб мекашад. азоб мекаша мумкин ки на ҳамаш мефаҳмам. ҳастанд занҳое ки мақсад азоб мекашанд, болои хизмат мекунанд, шата мехӯранд, бигем азоб мекашанд ва оно фикр мекунанд ки тақдири насиби ино ҳаминай, тамом ино дигаргун карда наметавонанд дигар зиндагишона. ҳамон тарс дар дилшон мешинад ки буроян гишт намемонанд, ташна мемонанд, дарбадар мешаванд, азоб мекашанд. барое ки ҳамин ситуатсияда ман худам будам да метарсидам, ва яке ман буром, мана одамо чӣ мегӯянд, яке мана кӯдакон гушна намонанд, яке ман дарбадар нашавам. ва ҳамон рӯзе ки мақсад дар 2 ҳафта ё ки дар 1 моҳ як боре ки шавҳари ман меомад, занг мезад ки мақсад ман омадаистам, ҳамин хемо ман ҳамин мехестам, намедонистам пеши гӯспандоя идеални бошада, хонаҳо ҳама ҷо идеални боша, штоби якта гӯспанд сараш дар накуна. ис медавидам, усу медавидам, хӯрокҳо мепухтам, десертҳо тайёр мекардам, тайёрӣ медидам. Оҳиста оҳиста ҳамин тарси ман дар фарзандом гузашт. аллакай бечораи кӯдако озодона бозича бозӣ карда наметонистам, барое ки шавҳари ман нағз намедид ки рӯи хонада бозича мондагӣ бошая. мақсад ҳамихе партофтагӣ бошада бозича ва хеле нағз намедем. мехост ки ҳамин ҳамаи ҷо идеални порядка боша. ҳамин якта якшики калон бозича доштанд кӯдакон, мерехтанд бозӣ када, хонача када, паровозик сохта ки яке ҳамин мегуфтам ки дадад омадеста ва ё худчон Мустафо тазика биёр, тазики бозичаҳои ҳамин дига дукаса давида. аллакай вақте ки ман ҳамин манзара дар фарзандом дидам, худам ба ёдам задам ки шояд марам як каси дига ҳамин ҳолати мара бина, дилаш бусӯзада. дили ман дар фарзандом сӯхт. ман тоқати азоби худ надоштам ва тоқати азоби фарзандом надоштам. бигем ки буромадам қадамҳои аввалини хидмат дар зиндагӣ мондум. алҳамдулиллоҳ ки аз уҳдаи зиндагӣ буромадам, аз уҳдаи ҳамаш буромадам. ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. ман намегӯм ки шумо шавҳаротона ҳурмату эҳтиром накунед. шавҳаре ки зана эҳтиром мекунад, зан вая бигем ки вазифашае ки эҳтиром чанд вайной кунад. лекин ҳолате ки ман будам ки мақсад ман 90 бузу гӯспанд бояд ман нигоҳ кунам, дар қишлоқ постоянно ман тоқа, вай ба як зани дигаре ки аз пасаш 4 кӯдак овардагиай дар шаҳр, дар квартира, мо дар қишлоқ дар азоб, вай дар квартира ҷош гармак нармак, ки вай зан мара тамошо мекард, мешинохт, медонист, дидаву дониста дар ҳамин ситуатсияи ман будагӣ хеста ҳамин кора кардагиай. бо намемон ки мақсад меомад агар 2 рӯз зиёд месод телефону дар телефон, ту хе биё уҷуда чӣ ба истоди. ҳаминда уже ман бигем ки гуфтам ака ман ай чӣ камам ки алҳамдулиллоҳ фарзандои худ чай, ман дар хизматчам, як зане ки ай болои ман омадагия мана ноҳурматӣ мекунад. ман дар зиндагии дар баё дар хомаладманд нашидам. ман мусулмонӣ кати вай зана занг задам, гуфтам ки ҳамхе биё муомила мекунем. розӣ нашуд худаш. паноҳтон ба аллоҳ гуфта ман кӯдакома гирифта омадагиям. ҳоло он мегӯянд ки гӯспандо чӣ ҳол доранд. ҳеҷ ҳол, ҳолашон беҳад хубай. ана соҳибшон нигаҳшон дора. ҳозир дар ҳамон хона ҳамон зани бигем ки баъд аз ман дар қарор дора, дар ҳамон хона овардагия зиндагӣ доранд. анамин ҳоле ки ҳар сол ман доштам, картошкачинӣ, картошка ҷамъкунӣ, анамин ҳолатда қарор доранд. мегзарем ба қисми кор. саволҳо беҳад бисёранд барои оиди кор ки моро подробности бифаҳмон, хушрӯ бифаҳмон. кӯшиш мекунем ки ман барои шумо кора хушрӯ бифаҳмонам. ҳозир ман дар боғи пеши хонам қарор дорам. инҷа одаmoам гаштаистиянд, ҳама мара камкам нигоҳ кадаиста. баъд инҷа қарибӣ монда раҳи поиза, поизам гузаштаиста, овози поиз мумкин шумодам рафтаиста бошад. ҳамин як рӯзаи охир ватсапамда беҳад смс бисёр шудае ки якташ навистае ки мо Россия рафтаистам, кати кӯдакон моя билет намехарӣ. ин як саволаш.
якти дигаш мана сайда интернетам тамом шуда ман да интернетамда пул гузарам. اون زنه که گفت که بلیت نمیخری، من گفتم که اپا جان من پول زیادی ندارم که من با بلیت یک کسی دیگه خرم. اگر من کمک خیر کردن خواهم من میدونم خودم دکی خیر کنم. من خیرای کردگی من نگفتم تا حال در نوارهام که من دکی خیر میکنم، چانسم خیر میکنم و کسانی را که من یاردم کردگیم در کماندم اویدی کار من و یورا میگم که دیگر دخترای کماندای من بینن عبرت گیرند و کماندشان را یاردم کنند. انا با یک روزی دیگه در واتساپ من این اوجه بگم که در مبین ایمو ویدیو پرتگیم تا امروز همین دو سه روزه همین کارای شدگی هست که در واتساپ من نیسته که انا فرزندی من بیمار هسته و من پول در کارای التماس در کانال نگو من کارتای من پول گذارم. من اگه من نامناسب این خیلی نوشه من حتی انتریسوات هم نمیکنم نمیپرسم، من پرسه در سوالش جواب من نویستمش که اپا جانی عزیز خداوند فرزندی شما را شفای کامل بتیه، لیکن بخشش اپا جان من پول زیادی ندارم با حوزی همی سعی کردم لباس سر لباس کردن در کار کودک مکتب دم کردن در کار. در جواب گپ من نیسته که عالم شدن آسان و آدم شدن آسان نیست. همین گپ چی معنی داره؟ مقصد من دتی یگام گپی بعد نگفته باشم تو ایمن پول طلب کردیم من تر جواب گپ دادم. بعد انا من خیلی دلهاشون سیاه هست آخه چی در کار پیشروی یک اصلا نمیخواهم بینن. آدم خیلی نمیشه و آخه یک دیگر فهمیدیم بولی زن باید که درک کنه. من نمیخوام که من نمیفوره که همین خیلی زندگی من یکا و تنها بگذاره، لیکن چه من زندگی که داشتم من یکا و تنها برای من خوشبختی های زندگی من زندگی آرامانه آسوده من یک کس لعنت نمیکنه، یک کس مشت بالای سرم نمیزنه، به منت پول مهنتی حلالی که خودم کسی خورده شیشتم. فرزندام هم وقتاشون خوش ایگام چی کم نیستن الحمدلله. یک تکمونونه که یافتستم یک جویه شیشته خورده سیم لبی یک دسترخوان. بخش هستونه که در کمند ایما کار میکنن انا همهشون زنهای بهترین هستند و همه شمارم زنهایی که خواهش کار کردن دارین. من نامیرام در بالای اکران میمونم بنویسین در واتساپ من کار برای شما میفهمونم. کار بهت آسان است. اول ما شما رجیستراسیون میکنیم، شما برای ما دنیاتون رایی میکنین، ما شما رجیستراسیون میکنیم، کار میآموزونیم. ابوچینی ها از طرف من و دیرکتورهای من به پول، رجیستراسیون شدن به پول. انا کار میفهمونیم. وقتی که شما همه کار یاد گرفتین همش رنگ همی کودک صنف یک چخل نشان میتیم خیلی مش مده نشان میتیم همه کاری که یاد گرفتید انا بعد مش مویا راه بیزنس نشان میتیم. شما ابیزت نباید کمانده خودتون بسازین، دیگر رو به کار دعوت کنین. وقتی که شما پروفسیونال میشین اویدی کار برای شما یک از دیگر به کار دعوت کردن و کار فهموندن این به نهایت آسان میشود. بعدن همش طریق تلفن ما کوچه ده نمیگردیم بار فروشه. ما تنها برای کدام میده که خودش در بار در کاری کنم سی در کاریشه امی کمپانی خریداری میکنه. همه چیزای در کاری روزگار است. ای پسوده سرکدگی با خیم استرس و همه چیز فقط دوخی و کرم نیست دخترای عزیز. اینجا پرشاک و زبنای پست و مقصد انا برای استرالی ماشین و لاته برای پالشکی من تمامی نمودی لباس ها детский взрослый پاتینکا همه چی هست. وقتی که شما رجیستراسیون میشین حق حقوق شما هم رنگ حق حقوق من برابره. منم کارگری کمپانی شما هم کارگری کمپانی هم قای که زوانیه همو فرقیت میکنن. من کمتر پیش رفتیم شما نویچوکن. برای که بیزنس سر کنیم این بیزنس اول آدم ده صبر و طاقت در کاره سراسیمه نشوین. مقصد من بگم که قریب 2 سال میشود در این ساحه کار کردم. شما نو امروز آمدگین یک کاتالوگ ما 21 روز دوام میکنه. شما در مهلت کوتاه نمیتونین که با زوانیای ما بروین یا که معاشی که من میگیرم با معاشی من بروین. ان شاء الله رحمان آهسته آهسته شما یک کس ببینین و حرکت کنین، یک کس دیده هوس کرده تعصب نکنین. همون راهچه میده که خودتون یابین، همون راهچه میده که خودتون کسی با عقل خودتون کار کرده آهسته آهسته همین کارتون شما اگر میگم که هر روز تکرار کردن کردین
ин худ ба худ пешравӣ аз худаш пайдо мешавад. ана ман ҳози каталоги нав сар шудагиай ман ҳози партнёри компания Faberlic шудам. шукронаи Аллоҳи меҳрубон. ин аввалаш беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубона мекунам. дуюмаш ҳазор раҳмат ба компанияи Faberlic ва президенти компанияи Faberlic ки ҳамин компанияро барои мо занҳои хонашин беҳад кори хуб баровардиянд. ва сеюмаш ҳазор раҳмат ба тамоми командаи ман, ба тамоми шахсое ки дар командаи ман кор мекунанд. миннатдорам аз ҳамаи шумо духтаро. раҳмат ки маро интихоб карде бо ман кор мекунед. чорумаш худоро шукр мекунам ки ин меҳнати ҳалоли хидмай. худам кор кардам, меҳнат кардам, шабу рӯз кор кардам дар телефон ба ҳамин рӯзҳо расидам. маоше ки ман мегирам мумкин ки 70-80% мардако гирифта натонанд. беҳисоб шукронаи Аллоҳи меҳрубона мекунам ки намозакома дар вақташ мехонам, қуръонма дар вақташ мехонам. дар хона шишта назди фарзандам ҳамин хел маблағи калони хушро кор мекунам. ҳозир ман бисёр ҷойҳо даъват шудагиам. иншоаллоҳи раҳмон анакун ҳаёти ман сар шид, анакун хушбахтӣ дар ҳаёти ман сар шид. орзуи ман ҳама шаҳрое рафта тамошо кардан аст. иншоаллоҳ куҷое ки рафтам ҳамаи шуморо ҳамроҳи худам мегирам. якта поиз гузашт, бовар кунед, чун 10 минут гузашт. стоп кардам видеора. ана духтарои азизу меҳрубон, хатогие ки ман дар зиндагӣ кардам шумо накунед. шумо нашунед ки то кай шумо маиб мешавед, шумо ҳурмат намекунанд, то кай ки зиндагитон баъд чит баъд биромада ҳаракат кунед. шумо кӯшиш кунед ки анами зиндагии хубтонда шумо ҳаракат кунед, бизнесҳои худтонро кушоед. анамин компанияи Faberlic бизнесе. нависен дар WhatsApp ман осонак ман шумода мефаҳмонам. ҳама саволотонда ҷавоб метиҳам, роҳи бизнесе нишон метиҳам. аллакай шумо дар худи худтонро пайдо мекунед. шумо нагӯед ки ой сайда одам дорам, ман одам надорам. мо роҳҳои одам ёфтана шумода нишон метиҳем. чӣ хел кор кардан дар кор, чӣ кор кардан дар кор, ҳамаша нишон метиҳем. вақте ки шумо ай ҳозира ҳамин зиндагии хубтон кора сар мекунед, зиндагии шумо рангин камон бар ин мешавад. мақсад ҳастанд духтарои ман дар командаи ман ки якта духтара ки ман ҳозир нав директор шид ҳамин каталог мега ки апаҷон вақте ки ҳамин корро сар кардам, ҳамин шавқе ки доштам, шавҳарам иҷозат дод, гуфт ки майли ман ёрдамат мекунам, ҳамин ҳавас дорӣ кор кун. вақте ки ман кор кардам, мега мана дастгирӣ кард шавҳарам, мега рӯзи гузашта мега манда якум бор мега 28 000 гузашт мега апа. ҳамин хел шавҳар ман хурсанд шид ки маладецта ай уҳдаи кор биромадӣ. охир дастгирӣ кунен, ҳамсаротона дастгирӣ кунен, шавҳаротона гӯянд ки моя дастгирӣ кунен. инам ҳамаш ҳозир бисёри ҳамин занҳо уже кор мекунанд. бисёри мардҳо аллакай иҷозат додагиянд занҳошона ки биромада посудомойка кор мекунанд, мана кафеҳода кор мекунанд, полшӯякӣ мекунанд. ҳамин хуб нест дар хона шишта тариқи телефон дар ҷои шиштагитон. группаи манда ҳама занҳо аст. блогерӣ и тамоман роҳи дигаре, компанияи Faberlic тамоман роҳи дигар. ин бисёриш хаёл мекунанд ки сайда да нависем, моя регистратсия кунам, мо бояд ки дар YouTube гав занем. не духтаро, командаи манда 4000 зана кор мекунанд ва ман 12 группа дорам. ана ҳозир ҳар рӯз зиёд шудеста, имрӯз фақат 15 меша иншоаллоҳ. ҳамаш занако, савол-ҷавоб, ҳамамо занакем, занҳои тоҷик, ҳама шавҳардор ҳаст. якта духтара ки синфи 7 ҳаст, 14 сола да ман кор мекунад, директорай. ин охи як хушбахтияк, не талабаи мактаб директорай. ана духтарои азизу меҳрубон, ман вақте ки 9 сола будам, ман ҷугорӣ мефурӯхтам. бовар мекунед? ман ҷугорӣ мефурӯхтам, дар бозорча буд пеши хона монда, ҳама ҷугорӣ мефурӯхт. манам очама зора кардам ки оча ман мехоҳам ки бизнеси хидма дошта бошам. оча мана дастгирӣ кард, ҷугорӣ овард, ҷӯшон дод. ман якта карсон да бурдагиам, дидам ки дар бозорчамон ҳама ми вақти баъди ми намози аср мешид, анамо моменда баъд ҷугорӣ фурӯшон мебиромадан, балки одамо прогулка мебиромадан, ҷугорӣ мехариданд. ман гуфтам ки не, ман инҷа да фурӯхта наметавонам, ман бояд ки ҷугориҳома хунук нашида фурӯшам. ҷугориҳои мана соати 3 буд, 4 абед очам ҷугориҳои мана ҷӯшонда медод. ман карсонда гирифта пеши як остановка болои хона монда раисполком буд.
соатҳои 5 одамо ай кор ҷавоб мешуданд. ана ҳамон пеши даҳани дари раисполкомда ман ҳама ҷигориёма ним соата фурӯхта хона меомадам. аллакай доходи хидма доштам. шахсе ки бига ки ман мехоҳам кор кардан, ман ай уҳдаи ҳамаи кор мебуром, вай шахс обязательно роҳи бизнеси худша меёвад. ман бизнеса ай 9 солагим ай ҷигори фурӯшӣ сар кардагим, мушунгам фурӯхтагим, тарбуз харбузаям фурӯхтагим, мана ба қисми мевагиям гузаштагим, мана сабзавотам фурӯхтагим. савдогарӣ када ман ай 9 солагим то ҳол кор када омадагим. ва чӣ гуфтанӣ ҳастам, ҳамин фарзандои шумо бояд барои шумо мотиватсия бошанд. ман худам ки анамин хел корҳо карда омадагим, мехоҳам ки фарзандои манам мақсад ҳамин хел ҳаракат дошта бошанд, ояндашон дурахшон бошад. шахсе ки ҳамавақт дар ҳаракате, ҳамавақт дар беҳбудии зиндагиша, вай ҳамавақт успеш намешавад, азоб намекашад. ман ягон вақт фикр намекардам ки имрӯз ман дар 21 рӯз 100 000 кор мекунам. ягон вақт. ман дар хонаи шавҳарам тухм мефурӯхтам, як баклажкаи 5 литра доштам, ман тангаи 5 рубла ҷамъ мекардам. духтаро тангаи 5 рубла ҷамъ мекардам, муҳлати 3-4 моҳда 3000 ҷамъ мешуд. барои ҳамин ман хушбахт будам. ҷамъ кунед, ҳама вақт шумо бояд капилка дошта бошед. капилка каден ҳамада нагӯянд духтарои азиз, ба ғайри худтону худованд ҳеҷ ка надонад. ин аллакай як дилпирии шумо дар зиндагие. пул ҳам бой ҳам камбағалда дар курай. фикри камбағалона накунед. ҳама вақт фикрои бигем ки хуб кунед, иншоаллоҳ беҳтарин мешавад. мана зиндаги ман дар азоб, мана ман 5 та фарзанд дорум, либос надорану хурданимуна ели меёвем, хай тақдири насиби мо ҳами бидай. ин тақдири насиб нест духтарои азиз. худованд ҳар як каси мода ақл додагия. духтарои ҳастанд, занҳое ҳастанд ки ай сар то бегаҳа кинои туркӣ тамошо мекунанд, тиктокда шиштагиян, ютубда видеоҳои ҳар каса шишта тамошо мекунанд. инам тақдиру насиба не. ин ақлтона кор фармондана ёд гирен. ақла худованд дода ки кор фармо, пешравӣ ка зиндагида. ин охир як касе ки пешрафта шуд, вай мегӯянд ки вай ай куҷо ёфтай, вай кадом як ғорат карда бошдай. Не, вай ақлша кор фармондай, кор кадай, бизнес кушодай. одам ки бизнес дошта бошад доходаш калон мешавад, пули калон кор мекунад. ана михел духтарои азиз, ана бо чӣ гуфтанӣ будам. вақте ки ман дар аму хонаи шавҳарам, вақте ки ман аму зоғнулкати каҳ мекандам, ана гӯспандома каҳ мекардам, ов мекашидам, ов медодум, мана бисёриш менависанд, ой ҳама қадилам месӯзата, ҳама қадилам месӯзата, соҳиб надорид я соҳибӣ кунанд, бара нигоҳ кунанд, ҳама қадилам месӯза. имрӯз ки ман дар зиндагим пешравӣ кардам, ман хонаи акоҳои ман боянд, ман метавонам ки бурам, леки ман нарафтам. ман представид намекардам ки ман фарзандома гирифта хонаи акам мирам. не, ман худам меҳнат кардам, кор кардам, хонаву дари худам гирифтам, фарзандои худам. ҳозир ман зиндагим ширин, фарзандон дар пешам роҳат. ана ҳозир мегӯянд ки ту неправилно кардӣ, ту хато кардӣ, ту чӣ ба ин хел кардӣ, ана ту имрӯз пулдор шудӣ, хита гирифтӣ, дигар шудӣ. Не, ман ҳамун саидаи оддии подавон ҳастам. анамун саида кӯшиш кард, меҳнат кард, зиндагиша дигаргун кард. он чизе ки саида аз зиндагӣ мехост, ҳавая коф ҷуст ёфт. ана ҳамина ҳамаи шумоям карда метонед. ана бо поиз омад, овозша бинед. ҳозир стоп кунам. барои ҳамин духтаро, вақте ки ман азоб доштум, ман азоб намекашидам, ман гирия мекардам, приступи гурда меқапид, гирия мекардам, худоя зора мекардам. худо ба ман роҳи рости зиндагия нишон те. неужели мегуфтам ҳаёти ман ҳамин боша ки ман як умр бузу гӯспанд нигоҳ кунам, шавҳари ман дар бари ман набоша. охир ман ёшум, нав 27 сола, ҳамуҷо 27 сола будам ҳамун зимистон ман. худоҷон, ман чӣ кор кунам, чӣ хел кунам, чӣ хел роҳи бизнеса ёвам, чӣ хел роҳи пулкоркуния ёвам. охир ман ҳеҷ ҷо буромада наметавонам. дар мобайни ин лес ман куҷо меравам, чӣ кор мекунам. ва анамин дунё пешрафтагиай, анамин интернет, я ҳамат интернет доред духтарои азиз, ҳамат вайфай доред бисёрӣ дар хонатон. ана ҳамин дар ҷони ман дуромад. ҳатто дуроен ҳамун ютубда ҳамин саволе ки шумо ҷавобша мехоҳед, савол кунед, ҷавобаш мебирояд, бовар кунед. дар таво ҳамин техникаву ҳамин телефонову интернет пешрафтагия. манам ай ҳамин интернет, тариқи интернет ман дар мобайни лес элитни директор шудагиям.
ана баъд ман биромадам ҳаракат кардам, кӯшиш кардам, давтоз кардам, мақсад баъд хона гирифтам, пешравӣ кардам. Бисёри занҳо баъд да ман бовар карданд, ба ҳамроҳи ман кор карданд. ана барои ҳамин қа ягон ҷои чашмбандиш нест. ҳамроҳи мо метавонанд фақат шахсоне ки дар дохили Россия зиндагӣ мекунанд, Турсияда зиндагӣ мекунанд, Тоҷикистонда, Қазоқистонда, Узбекистонда зиндагӣ мекунанд, ҳамроҳи мо метавонанд ки кор кунанд. ай Германия, Арабистон бисёри духтарон менависанд, ай унҷоҳо намешавад, унҷоҳо фаберлик нест, ай унҷоҳо намешавад вақти мо кор карда. ана мехел духтаро обязательно нанависем WhatsApp. Да кӯшиш кардам ки ҳама саволотонро ҷавоб диҳам. Умедворам ки ҷавобҳои худтонро гирифтем. миннатдорам барои дастгириҳотон, барои шахсоне ки ман тилло гирифтам, ман нодида навистиянд. Бисёр ҳам хандаовар буд. ин тиллоро ман 2 моҳ пеш гирифтагӣ будам. Тоҷикистон рафтанам да ман гирифта будам, просто навор накардагӣ будам. ана ман ҳама орзуҳомда оҳиста оҳиста расидаистам. Нодидагарӣ не ин хушбахтии мане ки ман вақте ки зиқима видео мекардам, бисёри гирия мекарданд, дар WhatsApp гирия карда роӣ мекарданд барои ман. Ман барои ҳамон шахсҳо имрӯз хурсандима видео мекунам ки бо ана ҳамон шахсҳо маладец, қанта зан гуфта дар WhatsApp ман дар роӣ мекунанд. ин як дили гурдаи мана ба қувват мекунад. модарои азизи беҳтарин ёфтагиам ман бо модарҷони 2, модарҷони 3 гуфта сахранид кардагиам. ана баъд бисёр ҳам апаву хоҳарои меҳрубон ёфтагиам ки ман ҳамроҳи ваё кор мекунам. якдигаримонда падарка роӣ мекунем, меҳру муҳаббат зиёд шудагиам. мо ҳоли дидагӣ нестем, лекин мо ай апаву хоҳарда наздиктарем якдигаримон кати. ҳамамон як оилаи калон шуда кор кардестем ба дастгирии якдигармон. марҳамат, шумоям мехоҳем ки дар оилаи мо дохил шавем, дар WhatsApp-и ман бинависен. ҳатман ман шумода ҷавоб метим, корам мефаҳмонам, маҷбур намекунамтона. ана ҳама корам меомӯзонам, худтон ба хоҳиши худтон ба кор будроен. ягон ҷои маҷбуриш нест, духтарои азиз меҳрубон. ана бо чӣ гуфтаниҳо дорам? барои ҳаматон хушбахтиҳои ин дунёву охирата худованд насиб бигардонад. ҳамаи занҳои мора занҳои дӯстмедоштатарин бигардонад ки шавҳарашон тортори сар бигардонандшона. ана барои ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ орзумандам. шахсоне ки фарзанд надоранд, аз даргоҳи Аллоҳи меҳрубон ҳамеша дуо мекунам ки худованд онҳоро аз ин меваи биҳишт бархурдор кунад, онҳорам соҳиби фарзанд кунад ки ана фикрошон ҳарсу наравад, танҳо ба фарзандошон шавад. шахсоне ки фарзанд дорад, худованд фарзандои шуморо ба роҳи рости ислом ана ҳидоят кунад, хизматгори дар роҳи ислом кунашона, хизматгори падару модар кунашона. шумо низ дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. худованд ҳамаи ғарибора ана насиби дидори падару модару оилаҳошон бигардонад. ҳамаи он шахсоне ки дар ҳабсхона ҳастанд, худо илоҳинам ҳамашона озод бигардонад, пеши падару модару оилашон биёянд. ҳамеша дуогӯ ҳастам, худо ҷумла муъмину мусулмона ба орзуҳои дилаш бирасонад. ҳамаи бемориҳои моро худованди меҳрубон шифои комил ато бигардонад. ана бо чӣ гуфтанӣ дорам? худованд дуоҳое ки мо сидқан мекунем обязательно ба даргоҳаш қабул мегардонад. мо умедвор ҳастем ки шахсе ки ҳақиқӣ дар болои ҷойнамоз шишта дуо мекунад аз таҳти дил ва оби дида, онро худованд тез дуоша қабул мегардонад. шахсе ки дар болои ҷойнамоз оби дидаша мерезонад, вай шахси наздиктарин ба худованд мешавад, наздик мешавад ба худованд. барои ҳамиқа фақат ай худо талаб кунем. ман фақат то имрӯз ай худо талаб кардам ва ояндарам фақат ай худованд талаб мекунам. ғайри худо ҳеҷ ка ба мо кӯмак намекунад. дасту пои солим дорем, марҳамат худтон кор кунед. ҳозир бисёр шахсҳо ай ман пул металабанд, ана кӯмак кун мегӯянд, ман намекунам. барои чӣ? ваё омӯхта мешаванд ҳамин роҳда. имрӯз ай ман мегирам, пагаҳ ай як кас дига мегирам, бо пагаҳи дигааш пеши ман мебиёянд, ана минда омӯхта мешаванд. дасту пои солим дорӣ, апаи хоҳарӣ, марҳамат кор кун, зиндагита дигаргун кун мегӯм. як умр баъд ана михел талбанда мешавӣ, аиш металбӣ, аюш металбӣ. барои ҳамиқа фақат дардмандитона ай худованд шифоша талаб кунед. худованд дарда ки дод шифошам метиҳад. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, ҳурмат мекунам, эҳтиром мекунам. миннатдорам ай ҳамаи шумо барои дастгириҳотон.
бе кӯмаки шумо ман ба ин рӯз намерасидам, бе кӯмаки подписчикҳо ман ба ин рӯз намерасидам, барое ки то имрӯз пешравии ман аз рӯи анами канал май. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳи исматиш нигаҳбон бошад. ҳеҷ маҳал хориву зория набинед. худованд ҳамеша шуморо сарбаланд бигардонад ки ман асло фаромӯш намекунам ин хубиҳое ки шумо мая дастгирӣ карден, ҳамроҳи ман кор мекунед. то имрӯза ҳама коргарое ки дар командаи ман қатъи кор мекунанд ин подписчикони мананд ва то имрӯз менависанд, ҳар рӯз менависанд, ҳамроҳи ман ҳар рӯз апау хоҳарои азизи нав ба нав шинос шуда қатъи ман кор кардестиянд. миннатдорум. ҳазорон раҳмат ба ҳамаи шумо апау хоҳарону модарони азиз. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.